نیروی برق توسط نیروگاه‌های برق آبی استحصال می‌شود. با دست آوردن استقلالیت انرژتیکی را حکومت مملکت هدف استراتژی اعلام کرده است و جهت تطبیق این هدف از تمام امکانیت‌ها استفاده می‌شود. در این دوره در برابر بنیاد انشاءات نوی تولید نیروی برق آبی نیروگاه‌های عملکننده کشور قسماً تجدید شده، کارها باز در این سمت با مرام ادامه دارند. در این ردیف مخصوصاً قابل تاکید است که برای به دست آوردن استقلالیت کامل انرژتیکی عزم و تلاش بنیادگذاران نیروگاه برق آبی راغون بیشتر بوده. آنها با درک بلند مسئولیت کارهای ساختمانی را سریع وقت و با صفت به انجام می‌رسانند. از جریان کارهای ساختمانی و همچنین روحیه بنیادگذاران این انشاءات بزرگ عصر عیان است که آنها دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را عاید به استوار و با صفت انجام دادن هر یک عمل ساختمانی سرمشق کار خویش قرار دادند، چون درک می‌کنند که این انشاءات رمز صداقت، عزم و متانت و ننگ و ناموس وطنداری است. تفصیلات در شرح همکسبانمان. روغون شاهکاری بی‌نظیر و کاخ بزرگ نور و گرمی. بنیاد این نیروگاه از جمله تصمیم‌گیری‌های سرنوشت‌ساز بود که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با کمال جسارت و خیرتمندی و با تکیه به عزم و ارادت مردم تاجیکستان به آن اقدام نمودند. این هم در حالی بود که تا دوره صاحب استقلالی با استفاده از اقتدار بزرگ اقتصادی این ساختمان عالمشمول آغاز گردیده و ناتمام ماند. در تاریخ دولتداری نوین تاجیکستان صاحب استقلال با عزم و تلاش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارهای ساختمانی در نیروگاه به دلیل رسیدن به استقلالیت کامل انرژتیکی و مساعدت در رشد اقتصادیات مملکت آغاز یافت و دو اگریگات آن به کار درآورده شد. عزم ساختمانشان این کاخ بزرگ نور برای در مهلت مقرر گردیده به کار درآوردن اگریگات‌های باقی مانده قطعی است و برای در عمل تطبیق نمودن این هدف عالی که در تحکیم استقلال انرژتیکی مملکت نقش بزرگ دارد تلاش‌ها به خرج داده می شود. واقعاً میدان ساختمان این انشاءات برای تاجیکستان مهم امروز به کارزار زحمت سازنده تبدیل یافته است. در این انشاءات گیدروانرژتیکی مملکت لحظه کار قطع نگردیده دلاوران ساختمان نیروگاه راغون با عزم و اراده قوی با استفاده زیاده از 3000 تکنیک و مکانیزم شاهکاری می‌آفرند. کارها در مجموعه آب قبول کنک‌های اساسی، نقب‌های آبگذر عمودی، مستحکم‌کنی فراز کوه‌ها، برآمدگاه نقب آبپرتوی قبط سیوم، نقب‌های نقلیاتی، تالار ماشین‌ها، بنای ترانسفورماتورها، سربند و دیگر انشاءات اساسی و یاری رسان نیروگاه وسعت می‌یابد. با عزم قوی و اراده استوار بنیادگران خوابانیدن و شیبه کردن آمیخته سنگ و شغل و دیگر جنس‌های کوهی در سربند ادامه دارد. مواد خوابانیده شده در سربند زیاده از 13.5 میلیون متر مکعب را تشکیل می‌دهد. برای کشانیدن و قبط به قبط خوابانیدن مواد سربند تکنیک و مکانیزم‌های ضروری استفاده می‌شوند. همه روزه از کنهای ذخیروی نیروگاه تا 30,000 متر مکعب مواد ضروری به سربند انتقال داده می‌شود. چون دیگر قطعه‌های ساختمانی کارگران و متخصصان صاحب تجربه با حس بلند و مسئولیت شناسی با استفاده از معاصرترین تکنیک و مکانیزم کار را در نقب ساختمانی قبط چهارم به طور شبانه روزی ادامه می‌دهند. حجم عمومی کارهای نقب‌کنی 548,845 متر مکعب، کارهای بتون خوابانی 94,025 متر مکعب، گذاشتن انکرهای اژیکا نزدیک 25,000 متر طولانی، کارهای سیمنتاسیای مستحکم کننده 17,450 متر، کارهای سیمنتاسیای پرکننده 51,639 متر مربع را تشکیل می‌دهد. در قسمت کامرای دروازه‌های صدموی و اساسی در حجم زیاده از 470 تن آهن و فلزات وصل و نصب گردیده است. کارهای ساختمانی در نقب ساختمانی قبط چهارم سال 2018 آغاز گردیده است که درازی انشاءات مذکور 1750 متر و قطرش 15 متر را تشکیل می‌دهد. کارهای زمینی آماده نمودن آب قبول کنک‌های اساسی، راه‌های دسترسی به آنها تازه و هموار و مستحکم نمودن فراز کوه‌ها با مرام پیش می‌رود. تا امروز نقب‌کنی و مستحکم‌کنی موقتی در انشاءات کامرای وصلگری توربینه‌ها به انجام رسیده کارهای آمادگی برای خوابانیدن بتون کنستروکتیوی ادامه دارد. حجم کارهای نقب‌کنی در شاخته‌های آبرسانی قسمت پایانی 25,150 متر مکعب
мукааб арзёбӣ мешавад. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм корҳои заминӣ ва мустаҳкамкунии канораҳои кӯҳ идома дорад. то ин давра зиёда аз 4 миллиону 495 ҳазор метри мукааб корҳои заминӣ ва 186 498 метри мураббаъ пошидани маҳлулҳои бетонӣ иҷро карда шудааст. бунёди иншооти азими аср нерӯгоҳи барқи обии Роғун қадамест ки роҳи Тоҷикистонро барои пиёда сохтани ҳадафҳои дар пеш гузошта, дастрасии комил ба истиқлоли энергетикӣ, рушди бесобиқаи соҳаҳои гуногун ва таъмини зиндагии шоиста ҳамвор месозад. албатта баъди ба кор даромадани агрегатҳои боқимондаи ин иншоот ба иқтидори умумии энергетикии мамлакат боз қувваи бузурги кохи нури Тоҷикистон зам хоҳад шуд. воқеан ҳам Роғун калиди муваффақиятҳои беназири мардуми Тоҷикистон дар асрҳои оянда хоҳад шуд, зеро бо таваҷҷӯҳ ба ҳадафҳои стратегии давлат ки саноатикунонии босуръат яке аз онҳост, нерӯи барқ муҳаррики асосӣ ё гардонандаи муҳимтарини иқтисодиёт ба ҳисоб меравад. нерӯгоҳи барқи обии қайрокум дар шаҳри гулистони вилояти суғд ҷойгир буда аз ҳисоби захираи оби сирдарё амал мекунад. ин иншооти гидроэнергетикии Тоҷикистон солҳои 1952-1957 сохта шудааст ва дорои 6 гидроагрегат аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати энергетикӣ татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии қайрокумро оғоз кардааст. таҷдиди асосии нерӯгоҳи барқи обии қайрокум иншооти ёрирасон ва гидротехникии он марҳила ба марҳила сурат мегирад. рафти тадбирҳои навсозӣ дар ин иншооти гидроэнергетикиро ҳамкорони мо пайгирӣ кардаанд. нерӯгоҳи барқии обии қайрокум яке аз аввалин нерӯгоҳҳо дар шимоли кишвар, яъне минтақаи суғд ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо дар ин нерӯгоҳ корҳои таъмиру барқарорсозӣ ва таҷдид ҷараён дошта, бо ба анҷом расидани ин корҳо иқтидори солонаи нерӯгоҳ то наздики 40% афзоиш хоҳад ёфт. дар шаҳри гулистони вилояти суғд татбиқи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайрокум бо мором идома дошта, корҳои ҷиҳати навсозии 6 агрегати ин иншооти гидроэнергетикӣ ва дар дигар қисматҳои иншоот сурат гирифта истодааст. таҷдиди асосии нерӯгоҳи барқии обии қайрокум иншооти ёрирасон ва гидротехникии он марҳила ба марҳила сурат мегирад. боиси қайд аст ки тибқи супориши сарвари давлат барои татбиқи лоиҳа ва иҷрои корҳо бештар коргарони худи нерӯгоҳи барқии обии қайрокум ва сокинони маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. истеҳсоли солонаи нерӯи барқ дар нерӯгоҳи барқии обии қайрокум ба ҳисоби миёна 600-650 миллион киловаттсоатро ташкил медиҳад. раванди фаъолияти нерӯгоҳ ба таври муосир аз ҷониби мутахассисон назорат карда мешавад. мо шабонарӯзӣ назорат мекунем сифати электроэнергияро ва интиқоли онҳоро. то ин дам чун медонед аз навбарқароркунии ДТК 220 киловолта шуда гузашт ва онҳо шакли ДТК пӯшидаи 220 киловолтаи элигазӣ шуда гузашт. мо ин технологияҳои нав барои мо ворид шуда истодаанд. мо аз рӯи онҳо кор карда истодаем. чунин медонед идораи онҳо тавассути компютери шуда гузашт, ҳамаш автоматӣ. боиси зикр аст ки корҳои сохтмонии ин нерӯгоҳ соли 1952 оғоз гардида агрегати якуми он бо иқтидори 21 мегаватт 15 декабри соли 1956 ба кор дароварда шудааст. дар маҷмӯъ нерӯгоҳ аз 6 агрегат иборат буда, аз 20 ноябри соли 1957 бо иқтидори пурраи 126 мегаватт фаъолият намудааст. бо татбиқи пурраи лоиҳаи таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии қайрокум ки муҳлати он 57 моҳ яъне то соли 2023 муайян шудааст, таҷдиди таҷҳизоти асосии ёрирасони нерӯгоҳ, дастгоҳи тақсимкунандаи 110 киловаттаи нерӯгоҳ ва таъмиру барқарорсозӣ иншооти гидротехникии он амалӣ гардида, иқтидори лоиҳавии ҳар як агрегати нерӯгоҳ аз 21 мегаватт қариб то 30 ва дар маҷмӯъ тавоноии нерӯгоҳ аз 126 мегаватт то ба 176 мегаватт расонида мешавад. баъди таҷдиди пурраи нерӯгоҳ умри он бо 100 солҳо зиёд шуда тавоноияш бештар мегардад. айни замон корҳои таъмиру барқарорсозӣ, ғалақҳои таъмирӣ, яъне садҳои таъмирӣ дар як маҷмӯъ ба анҷом расида, маҷмӯи дуюм оғоз гардидааст. баъд аз ба итмом расидани таъмири садҳо оғози таъмиру таҷдиди худи агрегатҳо сар мешавад. яъне демонтажи агрегатҳо рӯзҳои наздик ба нақша гирифта шудааст. таҷҳизоти асосии агрегатҳо аллакай дастрас карда шудаанд, истеҳсол шуда дастрас карда шуданд. рӯзҳои наздик мо таҷдиди
худи агрегатҳоро оғоз мекунем. дар маҷмӯъ бо татбиқи пурраи лоиҳа иқтидори нерӯгоҳи барқи обии қайроқум 50 мегаватт зиёд гардида, истеҳсоли миёнаи нерӯи барқ то ба 38% афзоиш ёфта, таъминоти аҳолӣ ва соҳаи гуногуни иқтисодии вилояти Суғд бо нерӯи барқ ба таври назаррас баланд ва беҳтар хоҳад шуд. Бо таваҷҷӯҳ ба талашҳои рӯзафзуни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ноил гардидан ба яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат, яъне истиқлолияти энергетикӣ дар доираи ҳамкории судманди дуҷонибаи бисёрҷонибаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд маблағи умумии корҳои таҷдиду навсозии иншоати гидроэнергетикӣ $200 миллион амрикоиро ташкил медиҳад. Бо таҷдиди пурраи нерӯгоҳ тамоми системаи он бо технологияи навтарин ва пешрафтаи соҳа иваз карда мешавад ва сифати хизматрасонӣ ба маротиб беҳтар хоҳад гардид. соли 2021 ба таъсис ёфтани созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур мешавад. мутобиқи муқаррароти созмони ҳамкории Шанхай соли 2021 раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашт. мутаносибан ирлосияи ҷашнии сарони кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай соли 2021 дар шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. кишвари мо омодагиро ҷиҳати пазируфтани раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай дар солҳои 2020-2021 оғоз намуда ният дорад ки дар рушди минбаъдаи созмон саҳми арзанда гузорад. тафсилот дар ин бора. тоҷикистон ба ҳайси яке аз кишварҳои ташкилкунандаи созмони ҳамкории Шанхай талош кардааст ки мақсаду маром ва тасмимҳои созмон мутобиқ ба манфиатҳои миллии кишвар бо инобати эҳтироми мутақобилаи кишварҳои аъзо бошад. узвияти Тоҷикистон дар ин созмон ба кишварамон имкон медиҳад ки имконияти иқтисодӣ, транзитӣ ва энергетикии хешро самараноктар ба кишварҳои минтақа муаррифӣ намояд ва аз ҳамкории судманд баҳраманд гардад. соли ҷорӣ Тоҷикистон раёсат дар созмони ҳамкории Шанхайро ба ӯҳда гирифтааст. раёсати Тоҷикистон аз моҳи ноябри соли гузашта оғоз шуд пас аз раёсати Федератсияи Россия. авлавиятҳои раёсати кишвари мо зимни баромади худ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарами кишварамон Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ шуданд ва дар ин росто консепсияи раёсати Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай аз ҷониби роҳбари давлат тасдиқ шудааст ва дар ҳоли ҳозир Тоҷикистон дар як марҳилае қарор дорад. мақомоти давлатӣ, кумитаи тадорукот ҷиҳати татбиқи он нақшаҳое ки аз ҷониби роҳбари давлати мо муаррифӣ шудаанд. тавре маълум аст дар Тоҷикистон дар ҳоли ҳозир кумитаи тадорукот оид ба баргузории ҷаласаи ҷашнӣ чун ҷаласаи дарпешистода ё саммит ба бузургдошти 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай рост меояд ва ин як вазифаи ниҳоят муҳим барои мо мебошад дар қатори раёсати маъмулии Тоҷикистон дар ин созмон ва тавре маълум аст ва мо қаблан вазорати корҳои хориҷӣ ин чизҳоро муаррифӣ карда будем. Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳои асосӣ дорад, нақшаи чорабиниҳои дохили давлатӣ дорад. ҳамзамон бо ин аз ҷониби кишварҳои узв нақшаи чорабинии асосии соли 2021 тасдиқ шудааст ки дар маҷмӯъ қариб 100 чорабиниро дар бар мегирад ва тавре маълум ва ин анъанавист дар қаламрави кишвари раисикунанда ва имсол дар қаламрави Тоҷикистон аксари ин чорабиниҳо доир мегарданд. чорабинии асосӣ дар давраи раёсати Тоҷикистон ин ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳо ё саммит тавре дар мардум мегӯям мебошад. ин чорабинӣ 16-17 сентябри соли ҷорӣ дар пойтахти Тоҷикистон дар шакли ҳузурӣ доир хоҳад шуд. созмони ҳамкории Шанхай ки қаламраи бузург ва доираи васеъи ҳамкории минтақавиро дар бар мегирад, шакли нави ҳамкории давлатҳои аз нуқтаи назари сохтори сиёсӣ, иқтидори иқтисодӣ ва фарҳангӣ гуногун ба шумор меравад. масоати умумии давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай тахминан 34,3 миллион километри мураббаъ ва ҷамъи аҳолии он зиёда аз 3,6 миллиард нафар ё 43,8% аҳолии умумии кураи заминро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ узвияти Тоҷикистон дар ин созмони бо нуфузи фароминтақавӣ як чизи таърихист, чун ҳавзаи ки мо зиндагӣ мекунем дар ин минтақа ин пеш аз ҳама равобит ва дӯстӣ ва ҳамкорӣ бо кишварҳои ҳамсоя мебошад ва ин кишварҳои ҳамсоя пеш аз ҳама кишварҳои Осиёи марказӣ, Русия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҳиндустон, Покистон
اینها در یک ابزاری معین، در یک چهارچوبه معین با عنوان سازمان همکاری شانگهای یک جا فعالیت دارن. این در مجموع یک چیزی تاریخی می باشد، چون قبلا در منطقه اوراسیا سازمان وجود نداشت که در آن از یک سو کشورهای آسیای جنوبی به مانند هندوستان و پاکستان، از دیگر سو خیتای و از سوی سیوم کشورهای سابق اتحاد شوروی. یعنی این یک مکانیزم نو چیزی که مهم می باشد و فکر میکنم ما از عضویت خود در این سازمان فرامنطقوی باید افتخار کنیم و کوشش به خرج دهیم تا همکاری در گوناگون سمت‌ها رشد یابد. با تاکید کارشناسان، ریاست کشور ما در سازمان همکاری شانگهای با ثمر خواهد بود، بخصوص در سمت تحکیم و تقویت امن و ثبات منطقوی و پیشرفت شکوفایی. در دوره ریاست خود تاجیکستان نیت دارد که برای تامین امنیت و ثبات، تحکیم روابط تجارتی و اقتصادی و فرهنگی و گومانیتری در پهنای سازمان همکاری شانگهای کوشش به خرج دهد. کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در بین کارمندان خاصه میان ایجادکاران بار اول آزمون اعجازی سخن را اعلان کرد که روز یکم آن 30 می صورت گرفت. برای شرکت در آزمون از نام بیشتر از 160 داوطلب از حساب هیئت ایجادی و کارمندان تکنیکی تمام واحدهای ساختاری کمیته تلویزیون و رادیو از کل منطقه‌های جمهوری درخواست شرکت وارد شد. جزئیات بیشتر در گزارش نوبتی برنامه. در آغاز آزمون ادبی اعجازی سخن، یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل اجتماعی و رابطه با جامعه امامعلی نصرالدین زاده، رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نوریدین سعید و اهل ایجاد کمیته و زیرساختارهای آن اشتراک داشتند. تاکید کرده شد که آزمون ادبی اعجازی سخن در پیروی با هدایت‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد ارجگذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی و تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی و رونق دادن جهان معنوی کارمندان تمامی واحدهای ساختاری کمیته تشکیل کرده شده است. طبق نظامنامه آزمون از روی دو نامیناسیون کتابخوانی، همنوی آثار بدیعی علمی و شعردانی گذرانیده می شود. در این زمینه در آزمون اعجازی سخن اشتراکداران مهارت سخنوری، قرائت شعر، مضمون و ماهیت کتاب‌های مطالعه کرده خود را معرفی کردند. هر نفر برای اشتراک در آزمون تیاری خوب دیده برای به دست آوردن غالبیت و سنجیدن دانش و ملکه خود تلاش ورزیدند. باید ذکر کرد که طبق نظامنامه اشتراکچی آزمون در انتخاب زبان ضمن خواندن و یا از خود کردن آثار ادبیات تاجیکی و خارجی آزاد بوده. در بیان رمان، پوست، حکایه، نویل و دیگر ژانرهای ادبی، اینچنین اثرهای علمی و دیگر آثار نثری و قرائت شعرها، غزل، قصیده، رباعی، دوبیتی، پارچه از داستانها و دیگر ژانرهای لیریکی از دلخواه زبان استفاده نمودند. برای بهاگذاری به استعداد داوطلبان جدول 10 خاله مقرر کرده شده است. غالبان آزمون با مکافات پولی قدردانی کرده می شوند. در روز اول آزمون 40 نفر از روی هر دو نامیناسیون مهارت خود را در نزد هیئت داوران نشان دادند. مهارت اشتراکچیان را هیئت بلندپایه حکمان از حساب شاعران و عالمان و ادبیات شناسان موفق در هر دو نامیناسیون می سنجند. مقصد برگزار کردن آزمون ادبی اعجازی سخن بلند برداشتن ذوق کتابخوانی و شعرخوانی، وسیع کردن جهانبینی، تقویت نیروی ذهنی و مهارت ایجادی و سخنوری و ملکه کسبی، ارجگذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی و رونق دادن جهان معنوی کارمندان تمامی واحدهای ساختاری کمیته تلویزیون و رادیویی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به شمار می رود. حکومت جمهوری تاجیکستان دوام سالهای صاحب استقلالی در سمت بنیاد و برقرارسازی راه و پل‌های دارای اهمیت منطقوی و بین المللی قدم‌های استوار گذاشته. توسط این عمل جهت برآوردن کشور از بنبست کمیونیکاسیونی تدبیرهای کارگر را عملی نمود. طبق اطلاع متصدیان کارهای ساختمانی قلعه شکیو، قلعه خم به راه اتومبیلگرد کلاب قلعه خم در موضع نام برده 90% کارهای زمینی انجام یافتند. در مسافه 13 کیلومتر منفرش‌کنی قبط دوم با آخر رسیده تجدید و از نوسازی راه ادامه دارد. شرح بیشتری موضوع در گزارش خاصیت خدایاربک زاده.
از نوسازی قطعه شکیف قلعه خنب روح بین المللی دوشنبه کلوب در وز خروغ مرغوب کلمه با جلب 82 عدد تکنیکایی و مکانیزم های راهسازی با سرعت ادامه یافته ایستاده است. از روی لایحه 25 کیلومتر و 640 متر راه موافق معیارهای حاضر زمان ساخته می گردد. برای انجام همه کارهای ساختمانی زیاده از 3 میلیون دلار آمریکایی مصرف می‌گردد. فرمایشگر لایحه وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان بوده، مبلغ نام برده از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان و بانک اسلامی رشد پرداخت می‌گردد. از روی اطلاع مهندسان راهساز عین حال 90% کارهای زمینی انجام داده شده، دیگر کارهای ساختمانی در جریان هستند. در دایره لایحه کارهای زمینی 1,200,000 متر مکعب می باشند و ساختمان عین حال با درجه بلند با سطح بلند کاری رفته ایستاده است. کارهای ساختمانی از طرف شرکت چینایی چاینا رود ساختمان راهها و کوپرک‌ها ادامه دارد. در ساختمان راه از طرف شرکت مشورتچی متخصصان صاحب تجربه از کشورهای چین، کره و عربستان رفت کارهای ساختمانی را نظارت می کنند. در بنیاد راه 409 نفر متخصصان و کارگران مهندسی تکنیکی با کار جلب گردیدند. 374 نفر از آنها از حساب ساکنان محلی می باشند. به این وسیله به حد امکان در ناحیه درواز سطح بیکاری نیز کاسته می گردد. همزمان در رفت کارهای ساختمانی کارگران مهارت خود را صیقل می دهند. در نظر است که راه نقلیاتی از 2 خط حرکت عبارت بوده، پهنایی آن به 12 متر می رسد. قسمت منفرش کرده باشد 7 متر را تشکیل می دهد. با هدف از تراوش آبهای موسمی ایمی نگاه داشتن آن در هر دو طرف جویبارهای آبپرتا ساخته می گردند. علاقه قسمت زیاد کارهای ساختمانی انجام داده شدند و سکونی راه در خمگشت‌ها ادامه یافته ایستاده تا ماه آگوست همه کارهای ساختمانی انجام داده می شوند. راه مذکور موافق معیارهای حاضر زمان ساخته گردیده. در برابر منفرش کنی در این موضع یک عدد پول و نقب ماشین گذر که زیاده از 300 متر درازی دارد بنیاد می گردد. ҳарчанд боду ҳавои имсола барои барзгарони минтақаи бохтари вилояти хатлон чандон мусоид набуд, аммо доштани таҷрибаи бои деҳқонӣ ва истифодаи тухмиҳои ҳосилхез барои эшон имконият дод то ба қадри кофӣ аз пиёзи баҳории киштнамудаи худ ҳосили фаровон рӯёнанд. ин шабу рӯзҳо бошад хоҷагидорон банди ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтиянд. гузориши ҳамкорони минтақавии мо аз ноҳияи ҷайҳун дар ҳамин бора омода шудааст. дар хоҷагиҳои деҳқонию фермерии ноҳияи ҷайҳун бо истифода аз боду ҳаво ва обу хоки зархез ҳар қитъа замини корами обӣ мақсаднок истифода гашта дар баробари рӯёндани ҳосили фаровони меваву сабзавоти барвақтӣ барзгарон аллакай ба ҷамъоварии пиёзи баҳорӣ шурӯъ намуданд. бисёр ҳосилноки хуб аст. ман аз навъҳои тухми алда ва хуб тунису мана ин карейка истифода бурда истанд ки ҳосилнокишон хуб аст. аз ҳар як гектар ба ҳисоби миёна 50 тонн то 60 тонна ҳосилнокӣ ба даст оварда истанд ва ҳосилнокӣ хуб аст. халқи деҳқон ҳамаи кӯшиш заҳмати худро ба он равона кардааст ки сари вақт ҳосилнокиро ба пуррагӣ ҷамъоварӣ намояд, бозорҳои дохилии ҷумҳуриро бо маҳсулоти пиёз таъмин намояд. тибқи дурнамо деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳоти 5 ҳамин ноҳия муаззаф гардида буданд то ин ки соли равон майдони 1600 гектар заминҳои ихтиёр доштаро навъҳои ҳосилхези пиёз киш намоянд ва ҳамин хел ҳам шуд. дар ин шабу рӯз барзгарон саргарми гирдоварии ҳосили пиёз буда аллакай содироти онро ба шаҳру навоҳии ҳудуди ҷумҳурӣ ва берун аз он ҳам роҳандозӣ намуда истоданд. шаҳрнумо карда истанд, кам кам омода рафта истанд харидоро. мана ин роҳҳо кушода шуда истанд. имсол ба сабаби ҳам пандемияи коронавирус ки ба ҳамагон маълум аст, сарҳадҳо баста буданд, аллакай шаҳрномо шудан доду гирифт байни аз он ҷумла давлати хориҷа Русия шида истодааст. ҳолати ҳозираи вақта ҳамин тоҷирои вилояти Суғ омода гирифта истанд. бисёртар бозорҳои дохилӣ бурда истанд, бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ, яъне вилояти Суғ, вилояти Кӯҳистони Бадахшон ҳамин ҷо бурда истанд.
қиёс ба соли гузашта деҳқонони ҷамоати деҳоти 5 дар ин мавсим ҳосили фаровони пиёзи баҳориро аз заминҳои кӯрами худ бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ҷамъоварӣ намуда тасмим бар он доранд ки ҳарчи тезтар дар қитъаҳои холӣ гашта кишти дигар полезиҳоро роҳандозӣ намоянд то ин ки бозору дуконҳои ватаниро бо маҳсулоти тару тозаи худе таъмин карда бошанд. ҳарчанд дар ин шабу рӯз арзиши пиёз начандон гарон буда аксаран дар пӯшондани хароҷотҳо мушкилӣ пеш меорад, аммо фаровонии ҳосили ин намуди маҳсулоти ниёзи мардум метавонад ҷойи сарфҳои кардашударо ҷуброн намоянд. рушди соҳаи чорводорӣ яке аз василаҳои иҷрои ҳадафи стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқавории кишвар ба шумор меравад. солҳои охир бо андешидани тадбирҳои муҳиму саривақтӣ ин ҳадафи олӣ то андозае иҷро мегардад, вале ҳанӯз кор дар ин самт зиёд аст. аз ҷумла дар соҳаи чорводорӣ мушкилоту проблемаҳои ҳалношуда ҳоло фаровонанд ки ҳалли саривақтии худро мехоҳанд. аз фаъолияти чорводорони минтақаи кӯлоб ҳамкоронамон ширинҷон сафарзода ва сайфиддин исмоилов гузориш омода карданд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон барои рушди соҳаи чорводорӣ барномаҳои гуногуни давлатиро қабул ва амалӣ намудааст. ин аст ки зоти чорво беҳтар гардида саршумори он сол ба сол зиёд мешавад. хоҷагидорон низ кӯшиш карда истоданд ки дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузоранд. чорводорӣ яке аз бахшҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад ва барои таъмини аҳолии кишвар бо маҳсулоти хушсифати аз ҷиҳати экологӣ тоза кишоварзон кӯшиш намуда истоданд ки саршумори чорворо зиёд намоянд. чорвопарварони минтақаи кӯлоб давоми солҳои охир тавонистанд дар ин самт ба натиҷаҳои хуб ноил гарданд. чорводорӣ яке аз соҳаҳо яке аз бахшҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта чорводорони шаҳру ноҳияи минтақаи кӯлоб барои иҷрои яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ корро дар ин самт ба роҳ монда дар асоси барномаи маҷмӯавии соҳаи чорводорӣ саршумори чорвои майдаи шохдорро то имрӯз ба 1,195,403 сар расонданд ки аз ҷумла дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ ба 335,363 сар ва дар бахши аҳолӣ бошад ба 860,047 сар баробар мебошад. чорводорони шаҳру ноҳияи минтақаи кӯлоб дар бахши чорводорӣ тамоми чорабиниҳои бойториро ба роҳ монда барои хубтару беҳтар гузарондани зимистони солҳои 2021-22 чораҳои заруриро роҳандозӣ карда истодаанд. дар мавсими наслгирии соли 2021 чорводорони шаҳру ноҳияҳо тавонистанд то имрӯз ба 94,330 сар наслгирон расонанд ки ба 100 сар чорво 94 сарӣ рост меояд. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи ҷалолиддин нерумӣ дар ҷамоати деҳоти саидмӯмин раҳимови ноҳияи тимурмалик ва парвариши ҳайвони майдаи шохдор аз ҷумла гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ ва асп машғул аст. имсол дар моҳи апрел наборидани борон ба сабзиши алаф дар чарогоҳҳои хоҷагӣ таъсири манфӣ расонидааст, вале хоҷагидорон аз ҳисоби дарави ғалладонагиҳо захираи хӯроки чорворо ба нақша гирифтаанд. чорвои майдаи шохдор, чорвои калони шохдор ва асп, аз он ҷумла асп дорем. чорвои майдаи шохдор маъракаи наслгирӣ толимон аз 100 сар 93 сарӣ ба даст овардем. мо ҳаракат кардем ки сол дига айда зиёдтар бархор чорвои насли ма ҳисобашро зиёдтар кунем. вазъияти чорвомон айни ҳол хубтар аст. азбас ки боронгарӣ ай моҳи апрел камтар шиданд, аз ҳамин сабаб алафмон камтара пасттарак аст, хуб нест. захираи хӯроки чорворо мақсад дорем ки хушоки гандум ё ки ҷав ҷамъ кунему зимистонро хубтар бигузаронем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати кишоварзӣ барои чорводорон шароитҳои мусоидро фароҳам оварда онҳоро бо ваксина бар зидди бемориҳои чорво ва лавозимоти зарурӣ таъмин менамояд. дастрасӣ ба ваксинаҳо дар пешгирӣ аз пайдоиш ва панҷшавии бемориҳо дар чорво мусоидат кардааст. соли гузашта барои чорводорони мо бисёр соли бабарур гузашт. мо тамоми захираву хӯроквории чорворо сари вақт таъмин кардем ва чорворо солиму бардам аз зимистон баровардем. айни замон дар хоҷагӣ чорабиниҳои бойторӣ тамоми чорабиниҳои бойторӣ гузаронида шуд.
тарош низ ба анҷом ёфт. ба 1-06-2021 чорвои хоҷагиро ба айлоқи тобистона омодагӣ дода истодем ва сафарбар менамоем. дар хоҷагии мазкур бо дар назардошти имконияти мавҷуда парвариши асп низ ба роҳ монда шудааст ва давоми 3 соли охир саршумори он зиёд гардидааст. хоҷагидорон ба беҳтар намудани зоти асп аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. дар ин хоҷагӣ низ ба фурӯш нарафтани пашму пӯсти гӯсфанд мушкилӣ эҷод кардааст. ҳар сол аз тарошидани гӯсфанд ба хоҷагӣ хисороти молӣ ворид мегардад. мушкилоти дигар ғасб гардидани чарогоҳҳои тобистона мебошад. чорводорон мегӯянд ки ҳудуди заминҳои чарогоҳҳо дар минтақаи сангбор беназорат мондааст ва солҳои охир дар нигаҳдории чорво дар ин чарогоҳҳо монеаҳои сунъӣ пайдо гардиданд. роҳҳои чорвогузар ва чарогоҳҳоро сокинон ғасб карданд. чорвопарварон мегӯянд ки агар вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи заминсозӣ дар ҳалли ин масъала чораандешӣ накунанд, дар оянда соҳаи чорводорӣ ба мушкилоти аз ин ҳам бештар рӯбарӯ хоҳад шуд. ҷумҳурии тоҷикистон дорои таърихи бою бисёрсолаи боғдорӣ буда меваҳои шаҳдбори он дар хориҷи кишвар харидорони худро дорад. ҳамзамон маҳсулоти боғоту ангурзори мамлакат қисми ҷудонашавандаи маводи истеъмолии аҳолии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, рушди соҳа дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. саҳми кишоварзони ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор дар рушди соҳаи боғу токпарварӣ назаррас арзёбӣ мегардад. айни ҳол деҳқонони ин минтақа аз боғҳои гелос ҳосили дилхоҳ ба даст меорад. мавзӯъро ҳамкоронамон Хуршед Ҳалимов ва Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор идома медиҳанд. сокини ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор Зиёуддин Давлатов самдори хоҷагии деҳқонии 15-солагии истиқлолияти шаҳри Ҳисор мебошад. ин хоҷагӣ 15 сол қабл дар заминҳои лалмӣ ташкил карда шудааст. азбаски заминҳои интихобшудаи хоҷагӣ бинобар сабаби беобӣ бекорхобида буд, бо кӯшишу ғайрат бо қубурҳои тавассути насоси обкашӣ обёрӣ гардид. дарахтони 10-15 солаи гелос имрӯз ҳосили дилхоҳ ба бор оварданд ва хоҷагидорон аз он даромади хубам ба даст меоранд. барои ҳосили хуб гирифтан аввал инамо абрескаи хуб мекунем, нашъунамо метиҳем, дастёршон камтар доруҳои ҳархела мерезем, пору, амофос, ино ҳам ба назар мегирем, мендозимшон дар зиёи дарахтҳо. 3 сол меша ҳосил дар инҷа набуд, зимистони вазбин омад, ҳосил гирифта натонистему. дар муддати ҳамин солҳо гузашта имсол ҳосил фаровон, ҳосил нағз, ҳосиламо ҷамъоварӣ карда истодаем. чанд мисол айдигар қишлоқҳо омада, айдигар ноҳияҳо омада, мо да ҳамкорӣ мекунанд. мо яшкои банан мечинем, ино 10 сомон 15 сомон метиҳем, ҳамкорӣ карда бо ино кор карда истодаем. бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ таи солҳои охир дар мамлакат як қатор барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳа роҳандозӣ гашта, бунёди майдону боғу тогзор ба маротиб зиёд мегардад ва нишондиҳандаҳои содиротии меваҷот низ сол то сол боло меравад. деҳқонони ҷамоати деҳоти Сомон дар бунёди боғу тогзори намунавӣ ва парвариши малина дорои ҳосили баланд саҳми арзанда доранд. иқлими деҳаҳои дурдасти ин минтақа барои рушди боғдорӣ ҳам мусоидат менамояд. дар ҳудуди ҷамоат 4 хоҷагии ҷамъиятӣ ва 560 хоҷагии деҳқониро ташкил медиҳад, ки имрӯзҳо майдони умумии боғҳои ҳудуди ҷамоат 788 гектаро аз 7 сотикро ташкил медиҳад, ки дар аксарияти боғҳои ҳудуди ҷамоат гелос ташкил медиҳад, ки имрӯз аллакай ҷамъоварии он идома дорад. айни ҳол мо дар хоҷагии ҷамъияти идорати маҳдуди 15-солагии солият қарор дорем, ки ба коргарони ба кормандони хоҷагӣ аз тарафи ҷамъият ба тибқи саҳмият тақсим карда шудааст. имсол ҳосил фаровон аст дар ҷамъият ва аз ҳосили фаровони ин боғҳои гелос, ки дар инҷо ҷамъовариш идома дорад, ба маркази ҷумҳурӣ ворид карда мешавад. инчунин ба ноҳияҳои ҳудуди шаҳр ҷумҳурӣ рамон аз ин гелоси меваи ширини гелос таъмин карда мешавад. мо хоҷагидорон кӯшиш менамоем, ки имсол бо меваи тару тозае, ки дар ҳудуди ҷамоати мо ҳаст, бозори истеъмолиро таъмин кунем ва саҳми худро ба амнияти озуқавории кишварамон гузорем. аз раёсати кишоварзии шаҳри Ҳисор иттилоъ медиҳанд, ки ҳамасола дар минтақа майдони боғу тогзор зиёд мегардад ва мутобиқи маълумоти оморӣ нисбати солҳои пешин содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба хусус меваҷот аз ин минтақа ба маротиб афзун гаштааст.
طبق بهاگذاری سازمان ملل متحد امسال اهالی کره زمین را در بستگی به وضعیت اپیدمیولوژی سالهای اخیر تنقیصی دسترسی به مواد عضوخواری و گرانشوی نرخ و نوا انتظار است. یکی از تدبیرهای مهم و سریع که برای تامین خودکفایگی مواد عضوخواری در جمهوری تاجیکستان روی دست گرفته شده است این استفاده ثمرناک هر پارچه زمین و بکار نماندن قیده‌های نزد حولگی است. واقعا هم مشاهده ها نشان می‌دهند که اهالی با استفاده از ظرفیت‌های موجوده نعمت‌های طبیعی را مقصدناک استفاده می‌کنند. عین همین حالت را خبرنگاری ما نوروز سفرов در شهر وحدت مشاهده نموده است. این حاصل پربار گیلاس با آسانی به دست نآمده است بلکه نتیجه خوبی نگاهبینی درخت و رعایت طلبات‌های آگروتکنیکی است. خال محمد قراخونов همگی در قطعه 8 تقه نزد حولی خود همین درختان گیلاس و سیب و انار و ناگ را پرورش می‌کند. مروجیت‌نامه پیشوای ملت را وابسته به استفاده ثمرناک زمین همه‌جانبه دستگیری نموده تنها از زمین نزد خانگیش همساله حاصل خوبی میوه و سبزیجات به دست می‌آورد. خود به خود همین حاصل نمی‌تیا برای این حاصل گرفتن مهنت کردن در کره یا نوریای مینرالی دادن در کره مثال شتن در کره وقتش که تازه کردن در کره هر یک پیش درختم تا 300 کیلو را حاصل میتیا این یوشا یک خدا خواه 10 روز پس میپزه سورتی کاردینال با ایجاد دیگه سورت‌ها هم هست. غیر از زمین نزد حولگی خال محمد پرورش محصولات کشاورزی را در 2 هکتار زمین دیگر نیز خوب به راه مانده است. در شهر وحدت او را همچون باغبان اصیل میشناسند و احترام میکنند زیرا سمت اساسی خوجگیش باغداری به حساب میرود. با اطلاع این دهقان اصیل همساله اساسی پروریده‌اش در تامین بازار داخله با محصولات تر و تازه سهمی مناسب میگذارد. حالا حاصل میوه باغ خال محمد قراخونov در بازارهای شهر وحدت و دوشنبه خریداران خود را دارد. در خوجگی دهقانیم 400 درخت گیلاس دارم، یک 50 درخت سیبی همین رسمانه تاجیکی دارم، سیب شیرینک، بعد 100 درخت دیگه سیب سمرینکا دارم، نیم هکتار دیگه در بین همین میوه ها کشتکار سبزیجاتی کارتوشکا کوریدگیم یک 3 تن زیادترک، انا بعد یک 20 سوتیق زیاد پیاز کوریدگیم. رحمت به جناب عالی که ما را این دستگیری کردن که به همین روزهای بخشی نیکی رسیدیم. در موسم امسال خوجگیدار در بین قطار درختان در 1 هکتار کشت سبزیجات گذرانیده است که حالا نشونامای خوب دارند. با اطلاع موصوف همساله از این زمین ها تا 3 حاصل به دست میآورد که به این وسیله هم در تامین اهالی با سبزیجات تر و تازه حصه گذار است و هم برای تامین ساکنان به شغل با کار مساعدت می نماید. دویم کشت سر کردیم اینا نصیب کرده باشه بعد جمع کارتشکا اینا با بودرینگ کردیم. این بودرینگ هم بعد 10-15 روز با حاصل میدرو. اهل اویلا اینا مهنت کشت دیمای. قابل به ذکر است که باشندگان جماعت دهات سیمیگنج که در آن خال محمد قراخونov به سر میبرد از گذشته دیده پرمسئولند و با استفاده از هوای مساعد بیشتر در صحرایند. در مجموع خوجگیداران این دهات امسال در میدان 1075 هکتار کشت بهاری گذرانیدند که نسبت به همین دوره سال گذشته 75 هکتار زیاد است. با پیشنهاد این مطلب رسیدیم به پایان برنامه نوبتی اطلاعاتی تحلیلی جنبسته هفته. در هفته پیش آمد به شما اقبال و موفقیت های نو به نو تمنا داریم. خوش باشید و